беҳтарин инвеститсия яъне ки сармоягузорӣ ин инвеститсия дар ақлу донишу тафаккуру фаҳмиши хитай. Чунки 10 маротиба не, 100 маротиба не, ҳатто 1000 маротиба зиёд ба худ бармегардад. ҳамада салом дӯстон, муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Касе ки агар бидона, ман веб канал дорам ва ба хотири моҳи шарифи Рамазон дар веб каналам тахфиф эълон кардам. ин тахфиф аллакай будшид 1 сутка давом кардагӣ буд. Ман ҳамчунин дорам курс барои блогерӣ. Бисёр одамое ҳастанд ки хоҳиши блогер шудан доранд, лекин имконияти дастрасӣ ба курс надоранд ва пурсиданд ки брат намешавад ки ба мисли ҳамин веб каналам курсам тахфиф эълон кунӣ. чӣ ба ки намешавад ва ин тахфиф дӯсто беҳтарин шансае. чӣ ба ки барои он хотире ки якумаш 1 сутка не то охири ҳамин моҳа давом мекунад, яъне ки моҳи шарифи Рамазон. шумо метавонед ки дар курс дастрасӣ дошта бошен ба нархи 66% арзон аз нархи худашда. ҳоло кӯтоҳ мефаҳмонам ки дар ин курс шумо чиро ба даст меорен. яъне ки вақте ки курсро ман якум бор эълон кардам, иборат буд аз 3 пакет. яъне ки пакет гуфта дараҷаҳо. дараҷаи оғозкунанда одаме ки тамоман намедона бо ҳама таҷҳизоте ки дар дасташ дастрас ай битона корша сар кунанд. ва баъдан буд пакети блогер, яъне ки дараҷаи бо баландтар, одаме ки мефаҳма як каму туму лекин пешрафт надорад. ва баъдан буд фул пакет ки дар дохили ӯ маълумотҳои ин дараҷаи поёнам буд ва якчанд советҳои иловагии хидмат ва тавсияҳои дигар блогерҳои машҳур. ва ҳар як дараҷаҳое ки гуфтам нархҳои гуногун доштанд. акнун дар ин тахфиф чӣ гунае? ҳамаи ҳаминҳоро ман як кардагим. яъне ки аз маълумоти оғозкунанда бигем аз а до я тамоми маълумотро шумо дастрас карда метавонед бо чунин тахфиф, яъне ки 66% арзон. курс чӣ гуна оғоз мешавад ва дар курс шумо чӣ расхид мекунед? тарзи гузаштани курс мо мегзарем теория ва практика дар ҳама дараҷаҳо. яъне ки аввал ман мефаҳмонам ва баъдан чизи фаҳмондагима ва дигар чизҳоеро ки нишон битӣ намоиш метиҳем. аввалан сохтани канал медуроем хитиям каналтон чӣ хеле ки шумо дар болои экранатон дидестин айни замон ман нишон метиҳам. интихоби ном. одамо дар вақти канала кушодан интихоб мекунанд сангу сафол, баъдан намедонанд ки номи каналшон популяр нишид дигар чӣ кор кунанд. блогер кияй вабше? яъне ки барои блогер шудан та бояд бидонӣ ки блогер худаш кияй вабше, ты худат ки мега. баъдан мавзӯи мо ҳадаф аз блогерӣ. то ки бифаҳмӣ ки ҳадаф аз блогерӣ чие, ты бояд аввал определит кунӣ ки блогер худаш ки. намуди контент. яъне вуҷуд дорад контентҳое ки ту медонӣ ки агар ин контентҳоро кунӣ метавонӣ ки дар оно сум кор кунӣ. ҳастаи контентҳое ки ту дӯст медориву ва намуди мавзӯъ. мисол мегирем контенти ту шид навасной. а мавзӯъ чӣ? бинанда ва обуначӣ. пас чӣ кор бояд кунем ки тамошобино, яъне ки тамошобин это ещё не означает что они подписчики. яъне ки ё просто тамошо кардаги ин гарантия надорад ки ино дар канали ту подписатсия мекунанд. чӣ бояд кард барои подписатсия кардан? картинка, яъне ки обложкаи болои видеот ва интихоби номи ӯ. картинка вобастагӣ мекунад аз номи видео, а номи видео боша вобастагӣ мекунад аз номи мавзӯъ, а номи мавзӯъ боша вобастагӣ мекунад аз намуди контент. чӣ хеле ки медонем зинаҳоро ман низашто намондам, чунки ино иш да иш духтагия, иш ба иш намешавад. ва фаҳмидан алоқамандӣ байни пул ва шахсият. саррамура структурировать карда наметавона ва амалӣ карда наметавона. муҳим онае ки амалӣ кунед шумо. ҳар як шайе ки ман омадам якта ба якта ҳамаша реалне бикунед, то ки ба натиҷа бирасен. чӣ хеле ки ман гуфтаистам ки шумо ҳеҷ канал надоштен ва имрӯз бояд мувофиқи ҳамин дарсҳо хеле кора бикунед, канал дошта бошен, видео кунед ки ма бо ҳатто практически ҳам нишонтон метиҳам. чӣ гунае ки гуфтам дар дарсҳо мешавад теория ва практика. чизеро ки фаҳмондан дар корай мефаҳмонам, чизеро ки нишондан дар корай нишон метиҳам. ва ҳамин хел оҳиста оҳиста мо мегзарем ба дараҷаҳои болоӣ. дараҷаҳои болоӣ гуфта чира? барои мисол мегирем дар дараҷаи поён одам метавонад ки ба чизе ки дастрас ай дар ӯ телефон хати метавонад ҳама короша кунад ва ба ҳамин нишон дагем дар дараҷаи болоӣ аллакай техникаи профессионалӣ мешавад. акнун практикаи дараҷаи аввал, омодасозии ҷо ва техника барои кор. хоб салом алейкум, яъне ки қарор дорем дар практика. нишон метиҳам лаҳзаи ба навор гирифтана барои одамое ки нав блогерро оғоз мекунанд. барои ӯ муҳимае ки таҷҳизотое ки ӯ истифода мекунанд бояд ки дастрас бошад. тарзи суҳбат ва барномасозӣ. лекин аз дигар тарафаш заморочка кардан дар ин ҷиҳат барои ман он қадар дар кор набуд, барои он хотире ки аксенти тамошобин дар дигар чиз буд, дар маълумот. яъне ки хубтараш биёен аввал тасдиқҳоро тамошо мекунем. хоб дидем ки дар инҷа бо импровизатсия рафтак. фаҳмидестен шумо ки гап дар бораи чие? монтаж кардани тамоми корҳои кардагии худат тавассути чизе ки дар ту дастрас аст, яъне ки телефон. ба чӣ хотир ман шуморо
дар бораи телефон гап мезанам. Барои хотире ки бисёр одамо маҳдудият дар хичон мемонанд, яъне ки компютер надоранд, то мезанаш ки дигар намешавад монтаж кардан. Не, мешавад. Ва фаромӯш намекунем ки дар зинаҳои болоӣ ин корро бо мо ба компютер ҳам мекунем. Чорнавои монтаж ира ман ном мондагим, ҳар кас ҳар хел чорнавои монтаж яъне ки чие? Мо ҳамин ҷои лишниёро мебурем. Нигоҳ кунед. Ҳамада салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали. Шумо менависем ба текст, анага как раз ма ҷои текста нишонтон метем чӣ гуна е. Ва бо барои боли зур шидан овоз метонем унишов. Ин иҷара мехоҳем. Мемеси дигаш бас набуд, бо имрӯз ине хеле атрияд. Ва акнун оғоз мешавад дараҷаи болотар. Ва ишам ҳамин гуна оғоз мекунем. Аввалан теория мефаҳмонем чизере ки бояд фаҳмондан дар кора, баъдан практика нишон метиҳем чизере ки бояд нишон битӣ. Аввалан тавсия оиди сифати корот. Яъне ки тамошобин метавонад ки дар канали ту ба хотири харизмат, ба хотири одамо мегӯянд ки ситора дора, ба хотири ситорат мувофиқ шидан дар канали ту обуна шава, лекин интизор мешава тағйирёбии тура, рушди тура мувофиқ ба качеса, мувофиқ ба дигар чизот. Ва чӣ гуна ки аллакай мо дар дараҷаҳои болоӣ рафтестем, ман аз дигар блогер суол кардам ки чӣ астае ки ӯра азият метиҳад, ба кадом саволо мехост ки аз як блогери бо таҷрибатар суол пурса ва ҷавоб дар ин суолош дошта боша. Ва ҳамин суолора ман ҷавобоша додагим, шумо метавонед дар курс бигиред. Мисол, хайп чист? Чӣ хел активи ютуба любое время хезонда бутонем? Мақсад чанд моҳ ховай, не ки бехайп. Савол хеле ҳам саволи хубе. Агар ки ҷои асосии хайпа мо фаҳмидем хайп чӣ маъно дорад, чӣ гуна кор мекунад, ай хайп кардан шумо изо намекашед. Ва видеоҳои шумо ҳамчун видеоҳои хайпӣ гӯё ба мнени баъзе одамо ба назар намерасад. Чӣ хел? нигоҳ кунем, чӣ хел кунем ки дар рафти кори худмон беқадр нашем? Чӣ гуна контент бикунем ки мардум ранги шумову шонемсӣ моро қабул кунанд? Дар замони ҳозира ки тамоми сагу пишак блогер шидаед. Мақсад хир кади ба фикрам. Саволи ту хеле ҳам саволи хубе ва хеле ҳам саволи актуалие дар ин масъала ва дар ҳамин ҷо ҳамаша хубтар, яъне ки ман мефаҳмонам. Фарқ байни мусор контент ва контенти басифат дар чист? Мусор контент чӣ гуна контент е? Чӣ хеле ки дар боло гуфтем, дар инҷа калимаи хайпа истифода намекунем, чунки ба мусор контент хайп алоқамандӣ надорад. Мо бояд анализ кунем ва фаҳмонем, яъне ки мусор контент чӣ гуна контент мешавад. Тасаввур кунем ки чӣ метавонад блогера нобуд кунад? Чӣ метавонад ки блогера нобуд кунад? Аз ҳама ҷиҳат, яъне ҳам беобрӯ, ҳам шарманда. Мақсад албатта чизое ки ман дар боло гуфтам, ҳамин чизо метавонад ки сабаб шавад, лекин чӣ гуна кор кунем ки дигарон моро дида роҳат кунанд? Яъне ки бояд видеоатон гуфтане ки круто бошад. Круто будан чиро нишон метиҳад? Круто стили хос. Мисол, ман агар ки суол мепурсанд, хиши видео кардан надорем, шарте ки ба сифат видео кунем. Тема слишком бисёр дорум. Айудаи ҳамаи кори блогерӣ мебурам. Не ки чӣ хел режим кунем, ки хатъяб як ҳафтада як видео карда партоем. Мақсад ҳар проблемаҳои сабаб мешавад. Имрӯз пага мекунем, мемона. Чӣ гуна барнома созем ки тамошобин роҳат кунад аз барномаҳои мо, лекин сер накунад? Барое ки тамошобин дар видеои ту кайф кунад ва видеои дигарта интизор бошад, якумуш ки бояд ки дар видеои ту кайф кунад. Чӣ хел? Ҷавоб худи саволе? Не, ҷавоб худи савол нест. гап дар он е ки барои он хотире ки тамошобин дар видеоҳои ту кайф кунад, саволе ки бояд чӣ кор кунӣ ки вай кайф кунад? Кайф кунад пеш аз муайян кардан ки чӣ кор кунӣ кайф кунад тамошобин, муайян кардан накора ки чӣ кор кунӣ ки кайфпаронаш накунӣ. Пул ва шахсият чӣ гуна шахсияти ту алоқамандӣ дора бо даромади ту? Естественно, дараҷаи пул кор кардани ту уже мехамба. Дигараш мегзарем. Дигар проектҳое доред ки ӯ проектҳои ту ба ту пул метиҳад. Ба мисли суол шидаги қади блогерои номӣ видео кардан ба ту ягон хубӣ дора? Қади блогерои номӣ бисёр видео кардан чӣ қадар мотиватсияра зиёд мекунад? Ва дар инҷа мегзарем ба практикаи ин дараҷа. Монтаж, тарзи наворгирӣ ва сохтани картинка, яъне ки обложкаи видео. Ва чӣ гуна ки ман гуфтам, дар дараҷаҳои аввал мо ҳамаи корро ба тариқи телефон кардем, акнун ба тариқи техникаи профессионалӣ мекунем, яъне ки бо компютер. Сабти барнома, тарзи дуруст гузоштани светҳо. Чира ҳозир мебинем. Нигоҳ кунем. Лекин бинем ки то чертак задани пешина кадр чӣ гуна буд ва ҳоло бошад чӣ гуна шид. Барои чӣ? Барои он хотире ки бо як бор дига мегӯм, муҳим нест оборудование, муҳим тавоноие. Бармегардонем садора ва чӣ хеле ки ман гуфтам, ҳамеша ман чӣ мегӯям. Лекин интихоб дар дасти шумоае. Мо гап задастем дар бораи сифат, дар бораи чӣ гуна видеота профессионал мекунӣ ва хитон муқоиса кунед. Марҳамат, як бор дига.
объёми фон. Одам вақте ки шиштагиай мисол мегирем, чи объём чиай ва плоскост чиай. Мисол шумо нигоҳ кардасин, мебинед ки дар кадри ма тарзи дурусти кадр ҳастай общий план, средний план, средний миёна, тра аз миён боло мегира. Баъдан ҳастай крупный план, общий план мешава. Мисол мегирем, хита сурат гирифтаси ё ки камера кардасти, ягон хел хиди монтаж, синхронизатсияи овозу видео, яъне ки агар ки видеои ту тавассути микрофон мегирем, нозиама микрофон ё ки ба телефон запис кардаги боши, видеои ту ба камера отдельно, чӣ гуна инро мо якҷоя кунем, синхронизировать кунем. Ва ман монтаж мекунам асосан тавассути Final Cut бо компютери Apple, MacBook-ати. Лекин хиди монтажа ма примерша нишон метавонам ба дига программа, ба программаи CapCut. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки якумаш Final Cut дар ҳама компютеро кор намекунад, танҳо MacBook-ати кор мекунад ва MacBook қиматаи мисол ҳамада дастрас нестай. Яъне ки дар умум ман реални видеои хидма ки дар каналам баромадагиай дар примери ҳамун намоиш метим. Овозе ҳастае ки ман тавассути ин микрофон запис кардагиам. Вақте ки ира запис мекунем, дар дига программа, инаи программа қати ман садоро запис мекунам. Именно шумо тарзи кори мара бигем мебинин. Шумо дар нишон метавонам ҳам коротки мешава хиди видео, ҳам пурра мешава ки ҳама тарафа мефаҳмед. Музика, пузика ҳамаша покиза. Баъди чӣ мегзарем ба дарси Photoshop, яъне ки картинка кардан, чӣ гунае ки ман гуфтам, дараҷаҳои болои техникаи профессионалӣ дар корай ма аз компютер қати мекунем. Photoshop чӣ хеле ки шумо медонед, дар ин пакет мо ҳамаша ба профессионални оборудование, ба профессионални программа. Дар инҷа ҳам реални ҳолатере ки ман аз картинкаи видеои хидма такрор мекунам, бо ба дига дараҷаҳош ҳама нюансуша мефаҳмонам. Кадра чӣ қадаре ки мо дар корай ҳамун қадар мекунем. Текст мондан, бридан, дига эффект мондан, дар умум чӣ гуна сохта мешава картинка. Основаи Photoshop ҳам бриданай, яъне ки барои чӣ хотир ман инро основа мегӯям? Барои он хотире ки ту чӣ коре ки кардани бошӣ, ту бе бридан натонӣ, чӣ кор карда наметонӣ. Вақте ки шумо мебинед, нигоҳ кунед. Не ки ман чӣ дигар дар шумо нишон метавонам, агар дагӣ бошед шумо дар видеоҳои ман ин варианти не хеле шид, а вариант пеш некардаги ман хеле безас дар инҷа ҳам дидем ки блик мондаги мувофиқи. Ва акун дар инҷа мегзарем ба дараҷаи болоӣ, яъне ки дараҷаи олиш, ки дараҷаи олӣ иборат аст аз як чанд советҳои ма ки ман дар ҷоддаи блогерии хидм дар давоми 8 сол инҳоро ба даст овардагиам ва тавсияҳои дига блогерҳои машҳур. Ва якум тавсияи ман дахл дорад ба ҳамон одамое ки ба курс дастрасӣ мекунанд, лекин аудитория доранд, аллакай дар YouTube канал доранд, бинанда доранд, метавонанд ки аз рӯзи аввали дастрасӣ ба курс пул кор кунанд. Маълумоти бештари дар хиди курсай. Совету сирҳои шахсии ма. Якчанд приёмҳои психологически дар ҷоддаи блогерӣ, дар баромад кардан, дар сухангӯӣ, дар видео. Ва хоб мо сар мекунем резка аз охиронош, аз сум кор карданаш. Чӣ хеле ки ман гуфтам, одамое ки дорандаи пакети фул мешаванд ва як каме аудитория доранд, ман имкониятшон метиҳам ки аз рӯзи аввали гирифтани ҳамин курс ба сум кор кардан оғоз кунанд. яъне ки ҳамеро ман мефаҳмонам ки чиро ҳай баъдан дар дигар бонусҳо мегзарем. Акнун ҳамчун бонус совету тавсияҳои блогерои машҳур ва дигар советҳои ман дар давомаш. Мира Мирзои Гайров, салом алейкум брат. Ва алейкум салом. Худ интихоб шудагӣ дар ин саволнома ҳамчун яке аз блогерое ки дар кори худшон пешсафанд, яъне ки ҳамчун одаме ки дар ҳамин соҳа маҳорату таҷрибаи калон дорад. Як совети ту барои шахсое ки нав дар ин соҳаи мо қадам мегузоранд. Ту шахсе ҳасте ки албатта метавонӣ ки ба одамое ки нав дар ин зина қадам мегузоранд ягон тавсия бидӣ. Чӣ совет медодӣ барои одамое ки нав дар ин соҳаи мо қадам мондестанд? Як тавсия. Ва алейкум салом Муҳаммад бародар, раҳмат ки моро даъват кардӣ. Як совет ту барои блогерои ки нав дар ҳамин соҳа қадам мегузоранд. Якум тавсия. Шумо дар рафти кортон ё ин ки айни замон мумкин бошин, чунин ҳолате дар шумо рух метиҳад ки тамошобин надорем. Савол мешава кора бас кунем. Хоб, мушкили асосии ту мешава дар выгорания, яъне ки ҳам хеле калима аст, урусо выгорания меган. Дар ҷоддаи блогерӣ бисёр вақтҳое мешава ки блогер аввал рафтан мегира, боло рафтан мегира, дар як ҳолат монда мешава, хеместа мега и айма нест. Дар ҳолати выгорания чӣ бояд кард? Ё ин ки ҳамин гуна ҳолате мешава дар рафти коре ки одаме ки давоми чанд қадар вақт кор мекуна, як вақт фикр мекуна, мавзӯъ надорад дига. Рис монда, намедона чӣ кор кунад. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки контент вобастагӣ ба худи блогер дорад. Мисол, мешава ки пул ва блогер чӣ гуна аз якдигариш вобастаанд, чӣ гунае ки шумо медонед, дар ҳар як зинаҳо ма дар ин бора гап задагиам. Лекин ин муҳимай донистанаш. Тарзи баромад кардан бояд, чӣ хеле ки гуфтем, тамошобина бояд дар дамои видео биқапӣ. То ки чӣ қадаре ки ҳаракат дори ҳамон қадар биқапиш ки
дурусттар тамошо кунад. Чӣ гуна? Видео бояд ки динамика дошта боша. Монотонни видео дар назари одам дароз метова. Видео динамикадор дар назари одам кӯтоҳ метова. Яъне ки хеле динамика чия? Тавсия оиди реклама ва тавсия оиди бинанда. Хатогиҳои одамои нав саркардагӣ намегӯем, хатогиҳои блогеро аллакай. Оғоз мекунем аз сари худи видео. Чӣ гунае ки шумо дидем дӯсто, ма порчаҳои дарсора кӯтоҳ дар шумо нишон додам, лекин аллакай шумо дарк кардагӣ ҳастед ки чӣ қадар ин курс пурмаълумотай, чӣ қадар абъёми калонай. Ва бале, ман медонам, вақте ки шумо ба ссилка мегзарен ва нархи ӯро мебинед чанд қадарай, боваритон намеяд ки шумо ин қадар маълумота метавонед ки ба чунин нарх дастрас кунед. Ман худам мегум бародаро, ман дар худам дар инагда местам фикр мекунам, мегум жалкай бад мешавад, слишком нархи пастай, лекин аз як тараф агар фикр кунем, шумо дар ҳамин кор миннатдор мешен, шумо як раҳи кортона меёвен, мада ҳамиш басандаай. Иш бо як эҳсоси хуби дига мераса, ҳамчун ки ту ҳис мекунӣ ки як каса кӯмак кардаисти дар рафти корш. Ҳатто агар миннатдорам нашава, ҳаму дар дуруни худаш мемона ки ҳамин бародар сабаб шид, мо ин қадар маълумота аз худ кардем. Ма ростша мегӯям бародаро, ягон ҷои дуруғиш нестай. Агар вақте ки ман нав оғоз мекардам, ин қадар маълумота одаме мебуд ки ба ма доданда тайёр буд, ман розӣ будам ки 100 000 дам бигирам, чунки арзандаа. ин қадар чизора ма дар давоми 8 соли корӣ омӯхтагим дар рафти кори худам. Кора кардам, дидам чӣ кор кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор нестай. А фикр кунед ки ҳама амиро оварда як одам дар шумо як бора меспора. Ва фаромӯш кардан дар кор нестай. Ишам дӯсто ки доступ шумо дар ин дарс ҳамешагӣ дорен. Яъне ки ҳоло аксия рафтестай дар давоми ҳамин моҳ, вақте ки шумо вориди дарс мешавен, шумо роҳ дорен дар уҷа барои ҳамешагӣ, яъне ки бемаҳдуд. Кай хостен медароен, меомӯзен, вақтон шид истироҳат мекунен, ба ё ин ки фаромӯш карден ягон ҷоша бо метавонен бидурен тафтиш кунен, дубора бинем. Ссилкаи курс дӯсто дар рӯи экрани шумо айни замон баромадагиай дар значок ва ҳамчунин дар якум комментария закрепич дегиай. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Беҳтарин инвеститсия, яъне ки сармоягузорӣ, ин инвеститсия дар ақлу, донишу, тафаккуру фаҳмиши хитай. Чунки 10 маротибаа не, 100 маротибаа не, ҳатто 1000 маротибаа зиёд ба худ бармегардад.